ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, шурӯъ аз 15 октябр рақобатҳо дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ байни духтарони то 14 сола дар шаҳри Душанбе оғоз шуд ва дар ин мусобиқа 4 даста иштирок мекунанд: Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Эрон. имрӯз тибқи нақша бозиҳои даври дуюм баргузор мешаванд ва дастаи мунтахаби наврасони то 14 солаи кишварамон дар ин давр муқобили Қирғизистон бозӣ хоҳанд кард. Метавонем бигӯем ки аслан имрӯз Қирғизистон мизбон аст, чун дар сурат ҷаласаи баргузории рақобат маҳз дар даври дуюм Қирғизистон мизбонияш нишон дода шудааст. Бозӣ бо иштироки ин ду дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии пойтахти кишварамон воқеъ дар шаҳри Душанбе барпо мегардад. Чӣ тавре шумо медонед, ин варзишгоҳ чанд муддат пештар аз ин ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шуд ва чаманзори варзишгоҳ ҳам насли нав ва насли якуми чаманзорҳои сунъӣ ба ҳисоб меравад ва хело ҳам монанд аст ба чаманзорҳои табиӣ. Хуб, дар ҳамин майдон имрӯз насли навини футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки байни духтарони то 14 сола ҳунарнамоӣ мекунанд, бозии дуюми худро доир мекунанд. Бозии якум шумо огаҳӣ доред аз натиҷа бисёр ғайриқаноатбахш буд барои мо, чун бо ҳисоби бениҳоят калон аз ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон наврасони мо мағлуб шуданд. Хуб, ҳайати аввалияи дастаи Қирғизистон барои мо шумо инҷо пешниҳод мешавад. Чӣ тавре мебинем? Сезим Бубу Мединова дар хайти дарвоза рақами 1, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Адеми Бактирбекова рақами 8, ӯ капитани даста аст. Рақами 2 Асмина Чолпонбекова, рақами 3 Нозик Ишимбеева, рақами 4 Гулҷамол Кулибаева, рақами 5 Жанара Сабирбекова, рақами 9 Анелия Асанбекова, рақами 10 Ариана Туралиева, рақами 12 Диана Нурбекова, рақами 19 Мирим Дурсу Маматова ва рақами 20 Наима Абдирашитова дар ҳайати асосии дастаи Қирғизистон ба майдон баромаданд. Сармураббии даста Гулбара Уматалиева аз худи Қирғизистон аст. ҳайати дастаи мунтахаби мо дар бозии имрӯза ба таври зайл аст. биёед гурӯҳи доваронро ҳам ба шумо ибтидо шинос кунам. Закия Маҳноз аз кишвари Эрон сардовари рафти рақобати имрӯз аст. ба ӯ дар канорҳо ҳамватанаш Лашани Отина ва ҳамчунин Насиба Бону Тошмуҳаммадова аз кишвари Ӯзбекистон кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Гулшода Саидқулова аз кишвари Ӯзбекистон аст ва шарту азиёти ин бозиро ман Парвизи Маҳмадамин анҷом медиҳам. Комиссари бозӣ Лайло Ёрмуҳаммадӣ аст аз ҷумҳурии исломии Эрон ва нозири доварон Маъсума Шакурӣ, ӯ ҳам аз ҷумҳурии исломии Эрон мебошад. садои иштаки доварро интизор мешавем ва баъд аз он ҳайати бозигарони дастаи худамонро муаррифӣ хоҳам кард. дӯстони гиромӣ, инак аз маркази майдон тӯб ба бозӣ дароварда шуд ва наврасони мо бо пироҳанҳои ранги сурх имрӯз майдондорӣ карда истоданд. Фараҳноз Холдорова дар хати дарвоза рақами 16, ӯ ҳамзамон капитани даста ҳам ҳаст. ва илова бар ин дар майдон Омина Ҳусайнова рақами 2, рақами 3 Нозияи Абдулвоҳид, рақами 4 Хуршедахон Ҷураева, рақами 7 Ширина Ҷурамуродова, рақами 9 Нозияи Мирзоалӣ, рақами 11 Ҳуснора Қобилова, рақами 13 Шаҳзода Очилдиева, рақами 14 Меҳринигор Мирзоева, рақами 17 Алиса Ҳусайнова ва рақами 19 Омина Қодирова имрӯз дар ҳайати асосӣ ҷо гирифтанд. Сармураббии даста Фарҳодҷон Холбеков ба ҳисоб меравад. ба ӯ Ҳурбиби Саидова ва ҳамчунин Умедулло Шарипов кӯмак мерасонанд. як ёвари дигари сармураббӣ Иззатулло Исоқов аст. хуб, мураббии дарвозабонҳо Амоншо Саудатсайров ва менеҷери дастаи мо Азизҷон Достиев ки гурӯҳи асосии роҳбарикунанда дар тими миллии наврасони то 14 солаи кишвар маҳз ҳамон нафарҳое мебошанд ки болотар ба шумо шиносонидам. дӯстони азизу арҷманд, бояд гуфта гузарам ки рақобатҳо дар доираи мусобиқаи мазкур ки охирин мусобиқаи кафа дар соли 2023 аст бо иштироки 4 даста баргузор мешавад. инҷо имконият барои бозигарони мо пайдо шуда истодааст, вале рафти ин ҳуҷум бо ҳамин қатъ шуд. ин аз ҳама соли хурдтарини иштирокчиён
дар тамоми давраи баргузории рақобатҳо ба ҳисоб меравад, чун аз таҷрибаи солҳои қаблӣ ҳам бармеояд, ки аз ҳамин сину сол сар карда рақобатҳо дар мусобиқаҳои осиёӣ шурӯъ мешаванд. барои мисол қаблан дастаи мунтахаби наврасони то 14-солаи кишварамон дар чемпионати осиё ҳуқуқи иштирок карданро пайдо карда будин, агар хато накунам дар соли 2014 буд, ва баъдан ин мусобиқаро конфедератсияи футболи осиё лағв кард. яъне солҳои охир рақобатҳо байни ин сину сол баргузор намешавад, балки шурӯъ мешавад аз байни наврасоне ки дар 16-солагии худ ба рақобатҳо мепардозанд. хуб, сухан дар бораи он аст, ки дар доираи мусобиқаи ҷоми кафа дар ин сину сол духтарон бо ҳам акнун ба рақобатҳо мепардозанд. аз 6 дастае ки узви ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ аст, 2 даста дар рақобатҳо иштирок надоранд. инҳо Туркманистон ва Афғонистон ҳастанд. 4 дастаи дигар иштирок карда истоданд. хуб, барои дастаи мо даври якум гуфтем он қадар натиҷаовар набуд ва муҳимтар аз ҳама бояд бигӯем, ки бо бохти калон мо онро ҷамъбаст кардем, ки ин боиси нигаронӣ ҳам ҳаст, чун дар мусобиқаҳои солҳои охир чи дар футзал ва чи дар футбол духтарону занони мо хело ва хело дар қиёс бо ҳамтоёни худ натиҷаи паст нишон дода истоданд. вале умедвор мешавем, ки вазъ беҳтар мешавад ва духтарону занони мо ҳам бо касби таҷриба ва иштирок дар чунин мусобиқаҳо ҳатман метавонанд барои беҳтар кардани натиҷаи худ талош кунанд. ва дӯстони гиромӣ, як вижагии дигари рақобатҳои мазкурро мехостам ба сами шумо расонам, ки рақобатҳо аз 35 дақиқа иборат аст. яъне гап дар сари он аст, ки сину соли иштирокчиён бениҳоят хурд аст. аз ин рӯ ба онҳо ҳам тавсия дода намешавад ва ҳам иҷозат дода намешавад то 90 дақиқа бозӣ кунанд. партофти навбатии тӯб. инҷо бисёр вазъияти хатарнок аст дар дохили ҷаримагоҳ ва як бозигари мо андаке осеб ҳам гирифт дар ин лаҳза. як бори дигар метавонед бубинед партофти тӯб аз канори рост ба дохили ҷаримагоҳи мо ва баъдан талошое, ки аз сӯи бозигарони рақамҳои 4 ва 5 аз ҳайати Қирғизистон дида шуд. Гулҷамол Кулибаева ва Жанара Сабирбекова талош кардаанд то имконият пайдо кунанд, вале онҳо муваффақ нашуданд. ҳоло як фурсати навбатӣ барои бозигарони мо то ин ки ҳуҷуми худро ташкил кунанд. тавассути канори чап ҳаракатҳои Ширина Ҷурамуродова ба назар расид, аммо баъдан пешроҳи ӯро гирифтанд. дар даври якум, дӯстони гиромӣ, натиҷаи зерин ба қайд гирифта шуд. Қирғизистон бозии худро бо дастаи Эрон мусовӣ кард ва дастаи мо бошад бо ҳисоби 9-0 аз Узбекистон мағлуб шуд. як бозии даври дуюм, ки соати 12 имрӯз шурӯъ шуда буд дар ҳамин майдон, бо иштироки дастаҳои Эрон ва Узбекистон хотима ёфт. Эрон дар ҳамон рақобат тавонист ғалаба кунад. акнун пешсаф ба ин тартиб дар ҷадвали умумӣ дастаи мунтахаби духтарони то 14-солаи Эрон аст, ки 4 имтиёз ба даст оварда аст. Узбекистон дуюм аст, 3 хол дорад ва Қирғизистон бо 1 имтиёзаш дар мазарат Қирғизистон ҳам гуфтем, ки дар даври якум натиҷаи бисёр хуберо ба қайд гирифта буд. ҳуҷуми навбатии бозигарони Қирғизистон натиҷа надод ва дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. ирсоли навбатии тӯб ба хатти ҳамла, аммо ба ҳамлагари мо муяссар намешавад, ки тӯбро ба даст орад. хуб, бозиро давом додан мумкин дар қиёс бо бозигарони хуб ҳам Узбекистон, ки дар даври якум мо дидем, ва ҳам дар қиёс бо бозигарони дастаи Қирғизистон чунин менамояд, ки қаду қомати бозигарони мо он қадар баланд нест.
ин наврасон, ин кӯдакон, дӯстони гиромӣ, нав акнун ба таври ҷиддӣ ба футбол машғул шуданро оғоз карданд. аз ин ду аз онҳо талаби ҷиддӣ ҳам карда намешавад, вале оҳиста оҳиста агар босам тамринҳоро давом диҳанд, ҳунарнамоии худро беҳтар кунанд, дар солҳои баъдӣ рақобат кардан бо дастаҳои дигари пурқувват аз минтақаи Осиёи марказӣ имконпазир аст. зеро мо бояд фаромӯш накунем, ки дар Осиё футболи занона, махсусан дар Осиёи ғарбӣ бештар рушд кардааст. дар назар дорам ҷопон, Кореяи ҷанубӣ, Чин, Кореяи шимолӣ, Австралия ва дигар дастаҳоро. масалан метавонем бигӯем Осиёи ғарбӣ ва ҷанубиро дар бар мегирад дастаҳои рушдкардаи футболи занона. қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар ин ҳолат бар муқобили Ширина Ҷурамуродова вайрон шудани қоидаи бозиро мо дидем. ва вазъияти стандарти бубинед, дарвозабони мо дар ин ҳолат ба куҷо омадааст ва худи ӯ ҳоло тасмим дорад ки зарбаи ҷаримавиро иҷро кунад. Фараҳноз Холдорова шояд зарбаро рост иҷро мекунад сӯи дарвоза. бале, зарба рост, ҷониби дарвоза ва тӯб ба тири дарвоза расида бармегардад. чӣ гуна имконият буд дар ин лаҳза! хело ва хело имконияти олӣ, аммо аз ин фурсат мо истифода бурда натавонистем. акнун ба қафо баргаштан лозим, зеро хатти дифоъро озод гузоштан лозим нест. футболбозони Қирғизистон ба ҳуҷум мегузаранд. қаду қомати бозигарони Қирғизистон ҳарчанд аз бозигарони мо каме ҳам баланд бошад, аммо дар лаҳзае ки зарба қаблан аз вазъияти стандартӣ иҷро шуд, бинандагони гиромӣ агар аҳамият дода бошед, дарвозабони ҳариф ҳеҷ имкон надошт ҳамон зарбаро баргардонад. чанд сантиметри дигар агар поёнтар мерафт тӯб, мо шумо шоҳиди голи бисёр зебои бозигарони дастаи мунтахаби наврасони то 14-солаи футболи кишвар мешудем. ва ин албатта барояшон як голи бисёр хотирмону хубам мебуд, чун ин нахустин гол дар рафти иштирокашон дар рақобатҳои ин мусобиқа метавонист ба ҳисоб равад. боз як ҳуҷуми дигар. бозигарони мо ҳоло хелофаълона ҳаракат карда истоданд. дақиқаи нуҳуми бозӣ ба хотимаи худ расид. дақиқаи 10 ҷараён дорад. вале дар рафти ташкил кардани ҳуҷуми навбатӣ боз ҳам ба бозигарони мо муяссар намешавад ки имконияте пайдо намоянд. Ширина тӯбро нигоҳ медорад. пас ба дарвозабон ва дар ин ҳолат дарвозабони мо бубинед тӯбро боз ба марказ равон мекунад. афсайд аст инҷо. бале, ҳолати нобозӣ буд барои ҳамлагари дастаи Қирғизистон Анелия Асанбекова. як бор дигар метавонед бубинед. ана ҳамин лаҳза инҷо дигар ҷои шакку тардид нест ки афсайд вуҷуд дошт. дар маркази майдон бояд кӯшиш кунем ки пешрӯи ҳуҷумҳои ҳарифро бигирем, аммо чун ин гуна фурсат пайдо намешавад, акнун бозигарони Қирғизистон талош доранд бошанд тавассути канори рост ҳуҷуми худро ташкил кунанд. саросима шудан лозим нест дар ҳамин гуна мавридҳо. бозигарони мо тавонистанд ҳуҷуми навбатии ҳарифро бартараф кунанд, махсусан бозигари рақами 13 мо Шаҳзода Очилдиева. вале баъд аз ин албатта тӯб аз майдон берун шуд.
خب اینجا قاعده بازی ویران نشده است. از اوت باید تو با بازی در آورده شود. بله داوری مرکز مهناز زکیه هم محض همین چیز رو اشاره کرده است. اینجا اکنون هجوم نوبتی رو باز هم بینندگان گرامی با اشتراک بازیگران قرقیزستان میبینیم و خوشبختانه دفاعگران ما از عهده برطرف کردن این حالت برآمدند. بعد از اون که توپ از نزد دروازه ما به مرکز میدان روان کرده می شود، اگر اهمیت داده باشد درحال بازیگران دسته قرقیزستان توپ را به دست آورده هجوم های خود را تشکیل میکنند. باید نیم محافظتگران ما با دقت تر باشند چون اجازه ندهند هر دفعه به همین ترتیب حریف هجوم های خود را تشکیل کنند. و ضربه در این حالت جانب دروازه اجرا شد اما کمی خطا رفته بود. ضربه را همون طوری که دیدید نیم محافظتگری دسته منتخب قرقیزستان ادمی بактیربکова اجرا کرد که همزمان او کاپیتان دسته هم هست. توسط کنار چپ اکنون هجوم نوبتی رو با اشتراک بازیگران دسته قرقیزستان میبینیم و این حالت برطرف کرده می شود. خب اگر اهمیت داده باشد طول چند دقیقه اخیر آهسته آهسته فشار از سوی بازیگران دسته قرقیزستان زیادتر شده ایستاده است. مربی دسته منتخب نورسانی ما فرهاد خولبکов هم حالا یک لحظه آرام نمینشیند، از جای خود بالا شده است و اشاره دارد هر لحظه با فوتبالبازان صحبت میکند و با آنها میفهماند که چگونه حرکت کنند در ادامه، زیرا هر لحظه خوف و خطر سوی دروازه ما معلوم است که بیشتر می شود از سوی بازیگران نورسی تا 14 ساله قرقیزستان. سالهای اخیر برای رشد فوتبال زنانه هم در کشور ما توجه به طور ضروری روانه می شود. حتی لیگ کسبی گویم لیگ فوتبال زنانه هم تأسیس یافته است، اما باید اقرار شویم که حالا در این زمینه کارها برای ما زیاد هستند. این کارهای زیادی را باید به انجام رسانیم تا سطح فوتبال زنانه ما رقابت پذیر باشد با دسته های ازبکستان و ایران در دایره رقابت هایی که در مسابقه جام اساتید فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی صورت میگیرد. گروه بازیگران هیئت احتیاطی ما نشان داده شد. دوستان گرامی باید گفته بگذارم که اونجا 9 نفر از بازیگران ما نشستند، از جمله دروازه‌بان المیرا قرشیeva، همچنین بازیگرانی که میتوانند به میدان براند دلافروز عبدوکریمова، ماهیناز نورова، گلمیرا نورمуродова، شاهزاده جوراева، малоҳат дадаматова، фарангиз самиева، маҳбубахон қаҳорова ва аниса раҳматуллоева.
аз як бозӣ то бозии дигар фарқ он қадар зиёд нест, худи шумо ҳам медонед. тавре гуфтам рӯзи 15 октябр нахустин бозии худро ин дастаҳо доир карданд ва инак дар рӯзи 17 октябр боз ҳам ин дастаҳо ба майдон мебаранд ва бозии баъдинаи онҳо рӯзи 19 октябр тибқи нақша сурат мегирад. хело хуб, инҷо гузариши бисёр ҳам диданӣ аз канори чап ва баъдан бубинед чӣ гуна партофти хуберо Ширина Ҷурамуродова анҷом медиҳад. аммо туб баъдан албатта аз сӯи дифоъгарони дастаи ҳариф аз майдон берун карда шуд. як бор дигар метавонед бубинед техникаи баланди Ширина Ҷурамуродоваро ки чӣ гуна ҳаракат кард, аз дифоъгари ҳариф гузашт ва баъдан тавассути канори чап партофти тубро анҷом дод. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мо. ҳоло барои ҷои зарба тайёрӣ мебинад Омина Қодирова. тубро ба бозӣ даровард. ана акнун ирсоли тубро мебинем, аммо каме баландтар. хуб, мубориза давом дорад ва бозигарони мо боз ҳам тубро соҳиб шуданд. ба Меҳринигор Мирзоева имкон дода нашуд то ҳуҷумро давом диҳад. аз назди ӯ бозигари ҳариф тубро аз майдон берун кард. фурсати навбатӣ барои ташкил кардани аксулҳуҷум барои бозигарони дастаи Қирғизистон пайдо мешавад. вале ба бозигарони мо ҳам инҷо муяссар шуда истодааст ки пеши роҳи ҳуҷуми ҳарифро бигиранд ва туб аз пои бозигари Қирғизистон аз майдон берун шуд. бале ҳамин таврам ҳаст, зеро бозигари мо тубро ба пои бозигари ҳариф зад ва бо ҳамин туб аз майдон берун баромад. бо диққат будани бозигаронамон албатта лозим аст, зеро натиҷаи бозии даври якум бисёриҳоро нигарон ҳам кард. ва фикр дорам наврасони мо имрӯз ҳаракат мекунанд то натиҷаи хуберо ба қайд гиранд. ва як зарбаи дигар ҷониби дарвоза иҷро мешавад дар ин ҳолат, аммо дарвозабон Сизимбубу Мидинова тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. хело ҳам хуб, шонси навбатии бисёр ҳам хуб аст барои идома додани ин ҳамла ва доварчӣ ишора мекунад. хуб, танҳо акнун ишора ба он аст ки аут ба фоидаи мо, аммо як бозигари мо дар наздикии ҷаримагоҳ афтида буд. инҷо акнун аз ҷои худ боло мешавад Меҳринигор Мирзоева ва аммо шумо мебинем ки чӣ гуна ҳариф пеши роҳи ӯро гирифт. Меҳринигор тубро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард ва баъдан натавонист ҳаракаташро давом диҳад. инҷо бошад аз аут ба таври зарурӣ истифода бурда натавонистем. ин дар назар дорам бевосита агар туб ба ҳамдигар дуруст партофта мешуд аз аут, пас шояд имкони ташкил кардани боз як ҳамлаи дигар пайдо мешуд. хело ҳам хуб, зудтар пас додан лозим ва ин ки зарбаро мебинем мо шумо. аз ҳад зиёд тубро дар ихтиёри худ нигоҳ дошт Ширина Ҷурамуродова ва дар натиҷа имкони ташкили ҳуҷуми бисёр ҳам хуб аз даст рафт. имрӯз ба ҳар ҳол он ангеза ва иштиёқу шавқе ки бозигарони навраси мо дар майдон нишон дода истоданд фарқкунанда аст назар ба бозии қаблӣ. хело ҳам хуб, инҷо аввалин шуда ба туб маҳз бозигари мо мерасад ва имкони ташкил кардани ҳамларо барои бозигарони дастаи Қирғизистон аз байн мебарад.
аз рӯи ишораҳо Нозияи Мирзоалӣ буд дар ҳамон ҳолат ки вазъияти ба вуҷуд омадаро бартараф кард. хеле хуб, боз ҳам ту ба ихтиёри бозигарони мо баргашт, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза. хуб, як бозигари дастаи Қирғизистон ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад ва довар Маҳноз Закия ишора мекунад ки бояд кӯмаки тиббӣ расонида шавад ё на? На, инҷо бозигари дастаи Қирғизистон аз ҷои худ боло мешавад ва бозиро давом дода метавонад. хеле шонси хуб аст барои ташкил кардани як ҳамла, аммо чӣ тавре мебинед боз ҳам байни ним муҳофизатгарон ва ҳамлагарони мо каме нофаҳмӣ буд. яке ба умеди дигаре шуд ва бо ҳамин туб аз даст рафт. бинандагони азизу арҷманд, ин лаҳзаҳо ҳамон тавре ки шояд шумо ҳам мушоҳида кардед, якбора 4 тағйирот дар ҳайати дастаи Қирғизистон сурат мегирад ва 4 нафар аз бозигарон барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истоданд. паси бисёр хуб ба хати ҳамла. инҷо имконият ҳаст барои Меҳринигор Мирзоева, аммо тӯбро аз даст медиҳад дар ин лаҳза Меҳринигор. фурсатҳои хуб буд барои бозигарони мо дар рафти нимаи аввал, махсусан дар ҳамин дақиқаҳое ки сипарӣ шуд, 24 дақиқаи хотимаёфта. аммо чӣ тавре мебинем аз имкониятҳои мавҷуд буда шогирдони Фарҳод Холбеков истифода бурда натавонистанд. ба фикрам инҷо аз аут нодуруст ба бозӣ дар овардани тӯб сабаби гӯем он мешавад то довар ва бубинед айнан ҳамин гуна иштибоҳ аз сӯи бозигари дастаи Қирғизистон ҳам ҳаст. албатта ин гуна хатоҳо ва иштибоҳҳо дар ин синни сол зиёд дида мешавад, чун ҳоло ҳам ин духтарон аъзоёни гӯем мактабҳои футболӣ ҳастанд. ҳоло ба дараҷаи зарурӣ ҳунар ва маҳорати онҳо сайқал наёфтааст. хуб, якбора ҳамон тағйиротҳое ки болотар ишора кардем, 4 нафар иваз мешаванд, аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 5 Жанара Сабирбекова, ба ҷои ӯ бозигари рақами 15 Сайқал Чиннибаева ба майдон мебарояд. ҳамчунин бозигари рақами 10 Ариана Туралиева гирифта шуд, ба ҷояш бозигари рақами 6 Аруеке Конокбаева ба майдон баромад ва бозигари дигаре ки вориди майдон шуд бо рақами 11 Сумая Маҳмадсолиева аст. ӯ ба ҷои Диана Нурбекова ки бо рақами 12 бозӣ мекунад бозиро давом медиҳад. аз ҳаракатҳои шогирдони худ чандон қаноатманд набуд Гулбара Уматалиева ва аз ин ду зуд ба ин тағйиротҳо даст зад. инҷо акнун бозигари мо андаке саросема шуд ва хато кард. ҳуснуро Қобилова, на мазарат мепурсам, ин Алиса Ҳусайнова будааст. масъул ҳарифро пешбо дод ва шояд дар байни бозигарони мо аз ҳама аз нигоҳи сину сол ва рушди ҷисмонии худ хурдтарин бозигар маҳз Алиса Ҳусайнова бошад. дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад, аммо танҳо ва танҳо тӯбро аз майдон берун карда истодааст. Сезим Бубу Мидинова.
боз як зарбаи кунҷии дигар ба фоидаи бозигарони мо. ҳоло хоҳем дид ки аз ин имконият чӣ гуна наврасони мо истифода мебаранд. тӯб ба бози дароварда шуд. партофти Ширина дар ин ҳолат натиҷа надод. тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ мемонад. хело ҳаракатҳои хуб ва баъдан партофт аз канори рост. омина қодирова тӯбро ба бозӣ медарорад аз алт, вале баъдан пасе ки нозияи Абдулвоҳид ба ӯ равон кард, агар аҳамият дода бошед, каме хато буд. ҳеҷ гап нест, бозиро давом додан лозим. бозигарони мо фаъол ҳастанд дар майдон назар ба ҳариф ва акнун фикр дорам вақти он аст ки аз ин фаъолии худ мо самаранок истифода бурда барои задани голҳо ба дарвозаи ҳариф талош кунем. бинандагони азизу арҷманд, аз рӯи маълумотҳо дастаи мунтахаби духтаронаи Тоҷикистон ки байни наврасони то 14 сола дар рақобатҳо иштирок мекунад, қабл аз иштирок дар мусобиқаи мазкур инҷо вазъияти бисёр хатарнок аст акнун дар назди дарвозаи мо ва бубинед чӣ гуна ҳолат. ба вақти мо зарбаи задаи бозигари Қирғизистон каме хато рафт. вагарна агар аҳамият дода бошед, зарбаи иҷро шуда тавре буд ки ҳатто дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова ҳам бо вуҷуди талошҳо мумкин буд дар ҳамон лаҳза ба тӯб нарасад. хуб, наврасони мо чӣ тавре гуфтем дар ҷамъомади таълиму тамринӣ дар шаҳри Душанбе қарор доштанд. онҳо махсус тайёрӣ диданд барои иштирок дар ин мусобиқа. ва хоҳем дид ки албатта самараи он ҳама тайёриву талошҳои наврасони мо ба чӣ оварда мерасонад. дар маркази майдон ҳамон тавре ки шумо дидед, қоидаи бозӣ вайрон шуд ва зидди бозигари мо. албатта ин қоида вайронкунӣ ба назар расид. аз табибон ҳоло хоҳиш менамояд довар то ин ки ба майдон омада кӯмаки худро расонанд. як бор дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. хуб, оло аз бозигарони ҳар ду даста довар хоҳиш мекунад то ҳамон тақрибан ҷойҳои қаблии худро ишғол кунанд ва инак тӯб бозам ба бозӣ дароварда шуд. дӯстони азиз, рақобатҳо дар доираи мусобиқаи ҷоми кафа тибқи системаи даврӣ сурат мегирад, яъне ҳамаи дастаҳо бо ҳам якдафаӣ бозӣ мекунанд ва дастае ки бештар аз ҳама имтиёзҳоро ҷамъ меорад ғолиби мусобиқа эътироф хоҳад шуд.
خیلی امکانیتی خوبه میتواند حالا پیدا شود برای بازیگران ما، اما نه میدونید چی، اینجا افساید به قید گرفته می شود و گپ در سر آن است که بازیگر ما از افساید به حالت آنساید داخل شد و بعداً توپ را به دست آورد. اگر از ابتدا حرکت‌های بازیگر ما در این حالت نشان داده شود، شاید وجود داشتن افساید را بعداً شما مشاهده کنید بینندگان گرامی. کمی نفهمی بین بازیگران ما در این لحظه ها. مهم این است که در همین دقیقه ها ما به خطا راه ندهیم بینندگان گرامی، زیرا این دقیقه پایانی قسم یکم رقابت است و عادتا در این گونه لحظه ها و در روزهای خود گل سر دادن میتواند کمی از نگاه روحی و روانی تاثیررسان باشد و بازیگران ما. یک بار دیگر میتوانید ببینید در بین نسل کنونی بازیگرانی دسته منتخب کشورمان از نگاه هنر و مهارت خود شیرینه جورامورود و چطور میبینید کمی فرق میکند. خوب، دروازه‌بان رو دعوت کردن، ضربه‌های بسیار هم قوی و گویم دارای ضربه‌ای است که میتواند به مسافت طولانی توپ را روان کند. با کمک همدسته‌هایشان شاید در این لحظه حالا خواهیم دید که فرهناز خولدارو چگونه توپ را روان میکند با جریمه‌گاه حریف. خب با همین توپ از میدان بیرون شد و دوستان عزیز بار دیگر یادآور میشم که با در نظر داشته سن و سال اشتراکچیان که از 14 سال خورده هستند، اکثری آنها رقابت ها در دایره مسابقه مذکور عبارت از دو قسمی 35 دقیقه است. در عموم 70 دقیقه بازی میکنند. ممکن است اندکی دقیقه هم ایلوه کرده شود. برای مثال در قسم یکمی بازی امروزه 1 یا 2 دقیقه ایلوه شدنش از احتمال دور نیست. بله، 2 دقیقه وقت ایلوه شد. همون اصلا وضعیت خطرناکی که در قسم یکم دیده شد و در خاطر ما نقش بست، این ضربه زده فرهناز خولدار و از وضعیت استانداردی بود که شما هم دیدید. تو با تیر دروازه دسته قرقیزستان رسیده برگشت. بهترین امکانیت ما اما فرصت بود که فرهناز خولدار داشت. دیگر امکانیت ها برای ما اونقدر خطرناک نبودند و قرقیزستان اصلا در همین دقیقه سپری شده یک مرتبه فرصتی بهترین داشت وقتی بازیگر این دسته با دروازه‌بان ما تقریبا 1 به 1 برآمد و دیگر امکانیت ها برای آنها نیز نبود. توپ در اختیار بازیگران ما، شیرینه جورامورودова پس میدهد به کنار چپ و در این حالت اکنون توپ را کمی دورتر از خود رها میکند آمینه حسینова و امکانی دوام دادن حمله باشد با همین از دست میرود. خیلی هم زیبا بود اینجا حرکتی آمینه حسینова. اکنون هم دسته‌هایش هجوم رو باز هم دستگیری میکنند. شیرینه جورامورودова پرتافتی توپ و این حالت برطرف شد. توپ باز هم به اختیار بازیگران ما برگشت، ولی تلاش‌های نوبتی چطور می‌بینید نتیجه نداده ایستاده است. با همین دوستان گرامی 2 دقیقه وقت ایلوه شده هم خاتمه می‌یابد. قسم یکمی بازی جنببست شد، حساب شده نشده است. دسته ها به تنفس میبرند. بیاید ما هم کمی استراحت کنیم و بعدا برمیگردیم برای تماشای قسم دومی بازی. با ما باشید.
бинандагони азизу арҷманд, мо боз ҳам бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ва ёдовар мешавам ки дар ин майдон бозиҳои даври дуюм дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ сурат гирифта истодааст ва дастаҳои мунтахаби наврасони то 14-солаи занонаи Тоҷикистон ва Қирғизистон бо ҳам бозӣ карда истоданд. хуб, ин лаҳзаҳо якбора боз се тағйироти дигар дар ҳайати дастаи Қирғизистон ба назар мерасад. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Акмарал Саикбаева рақами 18 ба ҷои Анелия Асанбекова рақами 9 ба майдон баромад. ҳамчунин рақами 19 Мерим Дуруст Маматова аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ рақами 17 Алҷамал Чоубекова ба майдон баромад ва бозигари рақами 4 Гулҷамол Кулибаева ҳам аз майдон гирифта шуд, ба ҷояш рақами 14 Элис Бакют вориди майдон шуд. хуб, агар ба эътибор бигирем ки дар қисми якум ҳам 3 нафарро иваз карда будам ва 3 нафари дигар дар оғози қисми дуюм, ба ин тартиб 6 нафар бозигарон дар ҳайати Қирғизистон то ҳамин лаҳза иваз шуданд. дар ҳайати дастаи мо танҳо як тағйирот буд, аз майдон гирифта шуд Ҳуснура Қобилова рақами 11 ва ба ҷои ӯ рақами 18 Маҳбубахон Қаҳорова ба майдон баромад. ва дигар тағйиротҳоро мо дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони то 14-солаи кишвар намебинем. ҳуҷуми навбатии бозигарони Қирғизистон, биёед таваҷҷӯҳ кунем ба ин ҳолат. ба бозигарони мо муяссар шавад ки ин ҳолатро бартараф кунанд, аммо боз ҳам тӯб ба ихтиёри бозигарони Қирғизистон гузашт. як зарбаи дигар аз сӯи онҳо, вале каме хато меравад. Сезим Бубу Мидинова дарвозабони дастаи Қирғизистон аст рақами 1. бозигарони дигаре ки дар майдон ҳастанд аз ҷумла капитани даста Адеми Бактибекова рақами 8 Эсмина Чолпонбекова рақами 2 рақами 12 Диана Нурбекова рақами 20 Наима Абдурашитова хуб рақами 14 Элес Бакют рақами 11 Сумая Маҳмадсолиева. ҳоло талошҳои бозигарони мо барои роҳандозӣ кардани ҳамла инҷо акнун натиҷа намуда истодааст. рақами 6 Аруке Конокбаева хуб дар баробари онҳо рақами 15 Сайқал Чинибаева, рақами 16 Адиана Кубанчибекова, рақами 17 Ойҷамол Чоубекова, рақами 18 Окмарал хуб Саикбаева дар майдон ҳастанд. сармураббии даста Уматалиева Гулбара мебошад, ёвари ӯ Албина Пиак ва ҳамчунин менеҷери даста Салтанат Султонова ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи мо барои рафти рақобат дар қисми дуюм ба таври зайл аст. дарвозабон Фараҳноз Холдорова, ӯ ҳамчунин капитани даста ҳам ҳаст. бозигароне ки дар майдон ҳастанд Омина Ҳусайнова рақами 2, рақами 3 Нозияи Абдулвоҳид, рақами 4 Хуршедахон Ҷураева, рақами 7 Ширина Ҷурамуродова, рақами 9 Нозияи Мирзоалӣ, рақами 11 Ҳуснора Қобилова буд ки гуфтем ӯро гирифтанд ва ба ҷояш Маҳбубахон Қаҳорова ба майдон баромад. рақами 13 Шаҳзода Очилдиева, рақами 14 Меҳринигор Мирзоева, рақами 17 Алиса Ҳусайнова ва рақами 19 Омина Қодирова. сармураббии дастаи мо Фарҳодҷон Холбеков ба ҳисоб меравад. инҷо боз як имконияти хуби дигар метавонист пайдо шавад, вале дар ин лаҳза чӣ тавре дидед Ширина Ҷурамуродова ҳуҷумро давом дода натавонист. ба Фарҳод Холбеков ба ҳайси ёварон Ҳурбиби Саидова, Умедулло Шарипов ва ҳамчунин Иззатулло Исоқов кӯмак мерасонанд. мураббии дарвозабонҳо Амошо Саодат Сайров аст ва менеҷери дастаи мо Азизҷон Достиев. хуб, зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мо. ҳоло Ширина Ҷурамуродова барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. партофти тӯбро дидем, аммо на он қадар паси ҷавобӣ хуб буд ва ин фурсат ҳам аз даст рафт. дар нимаи якум дӯстони гиромӣ, агар шумо рафти рақобатро дида натавониста бошед, пас ман ёдовар мешавам ки бозигарони мо нисбатан фаъолтар буданд ва имкониятҳояшон беҳтар ба назар расид.
аммо аз ду имконияти хубе ки мо дар ихтиёр доштем истифода бурда натавонистем дар яке аз ҳолатҳо, махсусан зарбаи задаи дарвозабони мо Фараҳназ Холдорова ба тири дарвоза расида баргашт. Аз вазъияти стандартӣ зарбаро ӯ иҷро кард ва ту ба тири дарвоза расида баргашт. Дастаи Қирғизистон ҳам як имконияти хуб дошт ва дар ҳамон ҳолат зарбаи задаи ҳамлагари ин даста каме хато рафт. шонси навбатӣ барои бозгарони мо метавонад пайдо шавад. хело ҳам хуб, инҷо фишори бозгарони мо ва довари канори чӣ ишора мекунад? Қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин ҳолат. Бале, дар баробари бозигари мо Омина Ҳусайнова қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон шуд. як бор дигар метавонед бубинед чӣ гуна тӯбро бозигарони мо гирифтанд ва баъдан зидди Омина Ҳусайнова бозигари рақами 3 ҳариф Назик Ишимбаева қоидаи бозиро вайрон кард. Партофти тӯбро мебинем ва ин талошҳо натиҷа надод. ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ барои тамошои ин бозӣ гурӯҳи бениҳоят хурди мухлисон ташриф оварданд, аммо аз он парчамҳое ки дар даст доштанд мухлисони мо ва садоое ки баланд мешавад ва мо мешунавем, дӯстони гиромӣ, баръало шунида мешавад ки гӯем чӣ гуна бо шавқу ҳавас ва иштиёқи тамом мухлисӣ карда истоданд дар майдон. дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро бозигари мо Омина Қодирова аз даст дод ва баъдан як зарбаи хатарнок сӯи дарвозаи мо Элес Бакют ин зарбаро иҷро кард. як бори дигар метавонед бубинед бозигари рақами 14 ба ин тартиб аз соати Қирғизистон зарбаро сӯи дарвозаи мо мезананд. вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо мушоҳида шуд. Сумая Маҳмадсулиева аз соати Қирғизистон қоидаи бозиро вайрон кард. дар баробари Омина Қодирова. Қирғизистон дар даври якум муқобили Эрон чӣ тавре гуфтам бозиашро мусовӣ кард ва ин даста ҳоло як имтиёз дорад дар ҷадвал, дар зинаи сеюм ҷо гирифтааст. ва дар ҳамон бозӣ аз рӯи маълумотҳое ки ҳамкасбони мо пешниҳод карданд ки бевосита ҷараёни бозиро Бобо Холмуродзода ҳамкасби мо шарҳ тавзеҳ дода буд, Қирғизистон хело фаъол буд дар рафти рақобат ва ҳатто дар охири бозӣ онҳо фишор оварданд, вазъиятҳои зиёди хатарнокро кӯшиш кардан ба вуҷуд оранд ва ба ғалаба ҳам наздик буданд. аз ин рӯ бояд бозигарони мо бо дар назар дошти таҷрибае ки Қирғизистон дар рақобат бо Эрон дошт хело эҳтиёткорона рақобатро пеш баранд ва кӯшиш намоянд то дар баробари ҳариф имкониятҳои хубро албатта пайдо кунанд ва аз фурсатҳои худ истифода бурда баҳри ба даст овардани 3 имтиёз талош намоянд. аз ҷараёни бозие ки дар давоми беш аз 40 дақиқа бо иштироки даста дидем, дӯстони гиромӣ хулоса баровардан мумкин аст ки наврасони мо ҳеҷ тафовут надоранд аз Қирғизистон ва ҳатто дар бисёре аз ҷиҳатҳо беҳтарам ҳастанд. аммо ин футбол аст. дар баъзе аз ҳолатҳо худи шумо хеле хуб медонед ки дар як они воҳид як иштибоҳ ҳама чизро аз сар то по дигар мекунад. ҳарчанд Ширина Ҷурамуродова дар ҳайати мо бисёр ҳунарнамои хуб дорад, вале худи шумо ҳам дида истодаед ки баъзан вақт ҳамдастаҳояш ӯро дар ҳолати ногувор мегузоранд бо пасое ки каме хато иҷро мешаванд. хуб, ба кӯмаки табибон 2 нафар аз бозигарони мо ниёз доранд. аз ҷумла бозигари рақами 9 мо Нозияи Мирзаалӣ. хуб, ана ҳамин ҳолате ки чӣ гуна ӯ бо шикамаш тӯбро баргардонд, албатта зарба сахттар буд ва баъдан ҳолате ки дифоъгари мо ҳангоми бархурд бо бозигари ҳариф Шаҳзода Очилдиева осеб гирифт. ҳоло табиби дастаи мо ҳардуи онҳоро муоина мекунад. ёдовар мешавам ки баъси табиб дар ҳайати мо Гуландом Халилова кор мекунад.
бо кӯмаки табиби даста дар ин ҳолат Шаҳзода Очилдиева аз майдон берун карда шуд. рақобат аз сар гирифта мешавад ва мумкин аст баъд аз чанд лаҳза Шаҳзода ҳам ба майдон баргардад. дар курсии бозигарони эҳтиётии мо дӯстони гиромӣ дарвозабон Элмира Қаршиева, бозигароне ки метавонанд дар майдон ҳунар намоӣ кунанд Дилафрӯз Абдукаримова, Маҳиноз Нурова, Гулмира Нормуродова, Шаҳзода Ҷураева, Малоҳат Дадоматова, Фарангӣ Самиева ва Аниса Раҳматуллоева ҳастанд. хуб аз байни 9 нафар бозигароне ки дар нимкати бозигарони навбатпой қарор доштанд танҳо як нафар Маҳбубахон Қамарова ба майдон баромад. оҳиста акнун ташаббус ба ихтиёри дастаи Қирғизистон гузашта истодааст ва боз ҳам як зарбаи дигар бубинед аз сӯёнҳо дида мешавад. зарбаро ҳамон нафаре иҷро кард ки чанд лаҳза пештар аз ин ҳам як зарбаи дигар зада буд ва ин Сумайя Маҳмадсолиева аст ки зарбаи қаблии ӯ рост ҷониби дарвоза буд, ин маротиб каме баландтар. ба бозигарони мо муяссар шуд то ҳуҷуми навбатии ҳарифро ҳам бартараф кунанд, аммо бибинед барои гӯем ба пурагине ҳамагӣ барои чанд сония мо рафт карда тавонистем. хуб байрон шудани қоидаи бозӣ боз ҳам дар як ҳолати дигар инҷо ба эътибор гирифта мешавад. хуб корти зард ба бозигари рақами 20 дастаи Қирғизистон нишон дода шудааст ба Наима Абдурашитова барои ҳамон қоида вайронкуние ки чанд лаҳза пештар аз ин дида шуд. агар дар бозии даври мазкур наврасони мо тавонанд дар баробари Қирғизистон муваффақ шаванд, пас мавқеашон дар ҷадвал ҳам беҳтар хоҳад шуд, яъне аз Қирғизистон метавонанд бигзаранд. ва тибқи нақша дӯстони гиромӣ бозиҳои даври сеюм рӯзи 19 октябр баргузор мешаванд. Тоҷикистон бо Эрон бозӣ мекунад ва Узбекистон бо дастаи Қирғизистон. пас аз мубориза дар маркази майдон боз ҳам бозигарони мо тӯбро аз даст доданд ва ҳуҷуми навбатии хатарнок бо иштироки бозигарони Қирғизистон, аммо ба футболбозони мо муяссар мешавад ки ин ҳолатро бартараф кунанд. барои он гурӯҳи бинандагоне ки навакак пайваст шуданд барои тамошои ин рақобат, бори дигар ёдовар мешавам ки дӯстони азиз, рақобатҳо дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ маъруф ба КАФА байни наврасони то 14 сола сурат гирифта истодааст ва бо дар назардошти камтаҷрибагӣ онҳо ва ҳамчунин сину солашон
рақобатҳо аз ду қисми 35 дақиқаӣ дар умум аз 70 дақиқа иборат аст. ва бозигарони моинак боз ҳам муяссар шуда истодааст ки ин ҳуҷуми ҳарифро бартараф кунанд ва оҳиста-оҳиста бозигарони қирғизистон бештар фаъол мешаванду кӯшиш доранд ҳуҷумҳои навбатии хатарнокро ташкил кунанд. андаке бо таваҷҷӯҳтар будани бозигарони мо лозим аст дар ҳамин гуна лаҳзаҳо ва дар ҳамин гуна дақиқаҳое ки мо шумо дида истодаем. дар ин синни сол албатта бинандагони азизу арҷманд чизи зиёде аз ин талаб кардан он қадар дуруст ҳам набошад. шояд аз ин гурӯҳи бозигароне ки ҳоло дар майдон мо шумо дида истодаем, муҳим ин аст ки ҳамин гуна рақобатҳо, ҳамин гуна мусобиқаҳо барояшон бисёр муфид аст аз нигоҳи оне ки онҳо таҷриба омӯзанд, бубинанд ки ҳамсину соли онҳо, яъне ҳамтоёнашон аз кишварҳои дигари осиёи марказӣ чӣ гуна бозӣ мекунанд, чӣ гуна ҳунару маҳорат доранд ва кӯшиш кунанд боз ҳам барои сайқал додани ҳунару маҳорати худ машқи бештар намуда барои гӯем дар як сатҳи хуб бозӣ кардан дорои малака ва ҳунари шоиста шаванд. партофти навбатии тӯб инҷо чӣ тавре мебинем талошҳо барои зарбазанӣ натиҷа надод аз сӯи бозигарони қирғизистон ва бозигарони мо боз ҳам аз ҳуддаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. хуб, дигар вазъиятҳои стандартӣ дар нимаи майдони ҳариф нашуда истодааст ки бори дигар мо шумо ҳунару маҳорати бисёр хуби Фараҳноз Холдорованро бубинем. бовар кунед чунин эҳсосам ҳаст ки агар як имконияти дигари бисёр хуби стандартӣ шавад, Фараҳноз Холдорова метавонад аз он самаранок истифода барад. ду дафъа дар қисми якум зарбаҳои ӯро мо дидем, як маротиб ба тири дарвоза гуфтем расид ва ҳолати дигар андаке ки масофа дуртар буд, зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза, бехтараш тавассути паҳлӯи дарвоза равон шуда буд. кӯшишҳои охири бозигарони мо дар хатти ҳуҷум ҳеҷ натиҷае намедиҳад. хело хуб, аз ҳуддаи бартараф кардани боз як ҳуҷуми ҳариф баромадем. ва бубинед ки чӣ гуна лаҳза ба лаҳза аз сӯи бозигарони қирғизистон хавфу хатар зиёдтар шуда истодааст. хуб, зарбаи бисёр ҳам хатарнок буд инҷо, каме баландтар, вале дарвозабон Фараҳноз Холдорова ин зарбаро баргардонида тавонист. як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед, Сайқал Чинибаева ин зарбаро иҷро кард. боз як зарбаи дигар аз масофаи дур ва ин дафъа акнун чӣ тавре мо шумо мебинем зарба аз сӯи боз ҳам Сайқал Чинибаева иҷро шуд ва баъдан ҳолате буд дар дохили ҷаримагоҳ ки дарвозабони мо тӯбро аз дасташ раҳо кард, аммо ба бозигари ҳариф ба Акмарал Саикбаева иҷоза надод то зарбаи дуюмро иҷро кунад. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат Фараҳноз Холдорова баъд аз он ки тӯбро аз дасташ раҳо кард, зуд кӯшиш намуд то тӯбро ба даст орад ва имконият надиҳад. хело хуб, дар идома ӯ ҳаракат кард.
خب مربیان ما گروه بازیگرانی که در کرسی بازیگرانی احتیاطی قرار داشتند آنها را اکنون با آخرین دستور سپارش های خود به اصطلاح میتوانیم بگوییم مجهز میکنند تا به میدان برآیند و در رفت رقابت سهم خود را برای البته نایل شدن به نتیجه نهایی بسیار هم مثبت گذارند. تا با آخر اینجا تلاش کرده ایستاده است شیرینه جورامورادова، اما خودش هم دیدید که این تلاش های او کفایت نبودند. فرصتی نوبتی برای بازیگران قرقیزستان و ضربه بسیار هم خطرناک، سیو بسیار مهم از سوی دروازه‌بانی ما فرهناز خالدارова. اندک با توجه تر بودن بازیگرانمان لازم است. متمرکزیت توجه رو باید از دست ندهند. امانشاه سعادت سایرف برای ما و شما نشان داده می شود مربی دروازه‌بان ها و باید بگویم که امانشاه سعادت سایرف مدتی طولانی باعث مربی دروازه‌بان ها در باشگاه گوناگون لیگ عالی فوتبال کشور و همچنین هیئت دسته‌های منتخب اساسی کشورمان و سن و سال پایان‌تر از آن کار کرده است و تجربه بین‌نهایت غنی هم دارد. این زمان باعث مربی دروازه‌بان ها در هیئت دسته رگرد تدازی تورسونزاده کار میکند امانشاه سعادت سایرف. و علاوه بر این البته همزمان باعث مربی دروازه‌بان ها در دسته منتخب نورسانی کشورم هست. و رشد قاعده بازی از سوی نورسانی ما در این حالت دیده می شود. در این گونه حالت ها دوستان عزیز وضعیت های استانداردی بسیار خطرناک هستند، چون سن سال بازیگران را خودشون دیده استادید، همچنین قد و قامتی بلند هم ندارند و اگر ضربه به گوشه بالایی دروازه حریف درست و به خطا روان شود احتمال برگرداندن آن از سوی دروازه‌بان حریف و یا بازیگران دیگر خیلی و خیلی کم است. خب این لحظه ها مشاهده تغییرات میشویم دوستان گرامی. از میدان گرفته می شود بازیگری رقمی 18 ما محبوبه خان قهارова که خود در ابتدای قسم دوم به میدان برآمده بود به جای حسنوره قابلова و به جای او بازیگری رقمی 12 ملوحت دادаматова به میدان برآمده ایستاده است. Substitution for Tajikistan, player number 18, Mahbouba Khan Qaharova, replaced by player number 12, Malohat Dadamatova. وضعیت استانداردی با اشتراک بازیگران قرقیزستان. ضربه اینجا اجرا می شود و ببینید که تو با تیر دروازه رسیده برمیگردد، همانطوری که قبلا پیشگویی کرده بودیم. وضعیت استانداردی در همین گونه موردها و همین گونه سن و سال بازیگران بسیار و بسیار خطرناک است. متاسفانه در این حالت ما باز هم توپ را به حریف توفه کرده ایستادیم. اگر وریانت های مناسب برای پس دادن نباشد به یکدیگر بعضا وقت میتوانند بازیگران ما بیایستند توپ را به کنج و کنار خط حمله روان کنند. به این حداقل برای چند ثانیه بعدی پیش روی هجوم های حریف را میگیرد و بازیگرانی که در خط دفاع هستند اندکی میتوانند نفس های خود را راست کنند. و اینجا ببینید باز یک هجوم خطرناک با اشتراک بازیگران قرقیزستان. متاسفانه دفاعگران ما خیلی و خیلی به اهمیتی کردند. تو از بین همه آنها گذشت. یک بار دیگر ببینید این وضعیت قبلی رو چگونه کاپیتان دسته قرقیزستان ادمی بکیتبکova ضربه را اجرا کرد. و این هم حالت بعدی خطرناکی که با اشتراک سمیه محمدسالیova دیده شد.
дигар бора ту ба ихтиёри бозигарони қирғизистон гузашт. барои дифоъгарони мо инҷо андаке лаҳзаи мушкилам ҳаст ва довар дахолат мекунад ва ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. баъд аз садои уштаки довар инҷо задани зарба албатта ҷазо дорад, вале довари марказ дар ҳафтаи рақобати имрӯза маҳноз закия чӣ тавре мебинед бозигари дастаи қирғизистонро бо баргаи зард ҷазо намедиҳад. солҳои охир фифа барои рушди футболи занона таваҷҷӯҳи махсус дорад. ин чизро махсусан баъд аз президенти иттиҳодияи футболи ҷаҳонӣ интихоб шудани ё федератсияи ҷаҳонии футбол интихоб шудани ҷанни инфантино мушоҳида карданамон мумкин аст. дӯстони азиз, хуб, тобистони имсол дар кишвари австралия чемпионати ҷаҳон сурат гирифт байни бонувон. хуб, асар ҷад албатта як мусобиқаи бисёр таърихӣ буд ва илова бар ин бояд бигӯям ки маблағҳои ҷоизавие ки гузошта шуда буданд назар ба солҳои қаблӣ куллан тафовут дошт. яъне ба истлоҳ ҳамон баробарии гендерие ки баъзе аз занони футболбоз талаб мекунанд ва мегӯянд ки чаро маблағҳои ҷоизавие ки барои мардон медиҳанд барои занон камтар аст ва бояд ин мушкилӣ рафт карда шавад. фифа ҳам дар ин самт хело тадбирҳои муассирро рӯи даст гирифтааст. чун фифа чунин иқдомҳоро рӯи даст мегирад, ҳатман аз паси он ассотсиатсияи футболӣ боқӣ монда ва ҳамчунин албатта ниҳодҳои дахлдори футболӣ дар осиёву аврупову африқову амрико кӯшиш мекунанд то ба ислоҳ ҳамон дастури супоришҳои фифаро ҳам иҷро кунанд ва ҳам асан ҳамин гӯем тамоилҳои нав қафо намонанд. имконияти навбатӣ барои қирғизистон мумкин аст инҷо пайдо шавад. дарвозабони мо кӯмак мекунад ба мо. хело хуб дар ин ҳолат дарвозабон фараҳноз холдорова тавонист пеши роҳи бозигари ҳарифро бигирад. хуб, дигар тӯи чанд дақиқаи охир мо ҳуҷумҳоро бо иштироки бозигарони худамон намебинем. шояд ин маротиб имконият пайдо шавад ва бозигари моро афтониданд, аммо довар чӣ ишора мекунад? на, чизе нест, мегӯяд дар ин ҳолат маҳноз закия. хуб, фурсати навбатӣ хатои бозигарони қирғизистон, аммо мутаассифона боз ҳам ба Ширина Ҷурамуродова имкон дода намешавад ки ҳамларо давом диҳад. Ширина бояд аз ҷои худ боло шавад. бозигарони дигар тӯбро ба даст оварданд ва ҳоло дар садади ташкил кардани боз як ҳамла ҳастанд. лек чӣ тавре худи шумо ҳам дидед, баъдан бозигарони мо тӯбро аз даст доданд. хуб, тӯб аз майдон берун шуд. боз як бозигари мо осеб гирифтааст ва ин дифоъгар Шаҳзода Очилдиев аст ки дӯстони гиромӣ чунин ба назар мерасад осебаш бисёр ҷиддиам ҳаст. хуб, тағйироти навбатӣ тайёр аст. Шаҳзода Ҷураев акнун ба гумонам ба ҷои Шаҳзода Очилдиев ба майдон мебарад. бале, ҳамин таврам ҳаст. Substitution for Tajikistan, player number 14, Shahzada Ochildiyev. Replacing by player number 10, Shahzada Jurayev. даҳаи поёнии рақобат ҷараён дорад. дӯстони азиз, ҳисоб ҳамон ок шуда нашудааст, 0-0.
имконияти бисёр хуб аст барои давом додани ҳамлаи навбатӣ, аммо чӣ тавр мебинед аз Ширина Ҷурамуродова зуд бозигарони ҳариф тӯбро гирифта истоданд. хуб шояд каме хастаам ҳаст Ширина, мисли қисми якум фаули ӯро намебинем, ҳарчанд ба фарқ аз ҳамдастаи дигараш маҳз ӯ бештар кушода мешавад, вариантҳоро барои партофти тӯб ба ҳамдастояш пешниҳод мекунад, аммо онҳо низ баъзан вақт наметавонанд дар ҳамон лаҳзаи даркорӣ ва ҷои лозимӣ тӯбро ба ҳамдастаашон пас диҳанд. бозигарони қирғизистон боз ҳам ба ҳуҷум мегузаранд. Акмарал Саикбаева пасю ва хуб дарвозабони мо боз ҳам хело ҳаракати хубе дошт. Вазъиятро дуруст мушоҳида мекунад ва дуруст баҳо дода метавонад. Фараҳноз Холдорова як бори дигар метавонед бубинед. маҳз аз мавқеи худ берун баромаданаш боис бар он шуд то ин ҳолатро бартараф кунад. каме дигар устувории хатти дифоъро нигоҳ доштан лозим аст барои мо бинандагони гиромӣ, зеро худи шумо ҳам дида истодаед ки тили чанд дақиқаи охир чӣ гуна дастаи Қирғизистон фаъол шуд ва фишор ҳам ҷониби дарвозаи мо афзуд. бори дигар ёдовар мешавам дӯстони азиз, баъд аз хотимаи рақобатҳои даври дуюм дар рӯзи 17 октябр бозиҳои даври сеюм тибқи нақша рӯзи 19 октябр баргузор мешаванд. соати 12 бо вақти душанбе дар ҳамин майдон дастаҳои ӯзбекистон ва Қирғизистон бо ҳам рақобат хоҳанд кард ва баъдан соати 15 дар ҳамин майдон дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Эрон бо ҳам мубориза мебаранд ва баъдан маросими ҷоизаспорӣ ва қадрдонии беҳтарин иштирокчиён сурат мегирад. штабре гуфтем рақобатҳо тибқи системаи даврӣ дар як давр баргузор мешавад. инҷо каме чунин ба назар расид ки дарвозабони мо ҳолатро аз контроли худ берун кардааст, аммо ин тавр нест. Фараҳноз зуд чанд қадам ба қафо монд ва тавонист тӯбро ба даст гирад. барои ин гурӯҳи наврасон ин қадамҳои аввалин дар футболи бузург хоҳад буд, яъне дар назар дорам дар футболи байналмилалиро, ва баъд аз ин сину соли болотар аз ин, яъне наврасони то 16 сола, хуб сипас ҷавонони то 18 сола ва боз гурӯҳи дастаҳои олимпӣ ба бахташон баландӣ кунаду фаъолияти бозигарии худро давом диҳанд. метавонанд ҳатто то ба бозигарони тими миллии кишвар ҳам гӯем ба камол расанд, яъне аз ҷумлаи нафароне бошанд ки ба тими миллии футболи занонаи кишварамон ҷалб карданд ин гурӯҳи бозигароне ки мо шумо дар майдон дида истодем. аммо барои ин албатта солиёни зиёд ки дар пеш аст худи онҳо бояд талош кунанд, гӯем малака ва ҳунари худро боз ҳам сайқал диҳанд ва боз ҳам гӯем ҳунарнамоии бисёр хуби худро дар сину соли наврасиву ҷавонӣ пайваста давом диҳанд то таҷрибаи зарурӣ барояшон пайдо шавад. офсайд буд дар ҳуҷуми навбатии бозигарони Қирғизистон ва бубинед боз ҳам баъд аз садои уштаки довар ин бори дуюм аст ки бозигари дастаи Қирғизистон тӯбро зада истодааст.
خب میتونیم بگوییم که این برقصدانه اجرا می شود از سوی بازیگر. خودی شما هم فکر دارم فهمیده ایستاده. وقتی اساسی با همین خاتمه 3 دقیقه وقت ایلوه می شود دوستان عزیز. 2 دقیقه در قسم یکم، 3 دقیقه در قسم دوم، در عموم 5 دقیقه و تمام رفتی بازی رو به اعتبار بگیریم 75 دقیقه بازی با اشتراک این دسته ها به این ترتیب اکنون صورت میگیرد. وضعیت خطرناک است در داخل جریمه گوی ما و مبینید که اینجا چگونه حالت بود. دروازه‌بان احسن باید بگوییم به او. امروز مخصوصا در قسم دوم قهرمانی اساسی در بازی محض فرهناز خلدارова بود. باز یک ضربه رو برگرداند و بعدا امکان نداد تا اکمرال سایکبаева امکانی اجرای ضربه دوم رو دریافت کنند. این هم برافروختن پرچم ملی کشور عزیزمون در این ورزشگاه از سوی گروه مخلصانی که به میدان آمدند. بیشتر از آنها خوانندگان مکتب هستند. از احتمال دور نیست که برای دستگیری همسینفانی خود و ممکن است در قطار آنها پیروان نزدیکانشون هم امروز در میدان باشد برای دستگیری و پشتیبانی و هواداری آنها به میدان آمدند. خوب نشد باز گویم پیوندانی بازیگران دیگر همچنین همسینفان و همسبقانی آنها برای دستگیری و پشتیبانی این گلدختران نسل نوی فوتبالبازان کشورمان که حالا نخستین قدم های خود رو در فوتبال کلان گذاشته ایستادند گویم پشتیبانی و دستگیری میافتند. شاید تاثیر آنها هم بعدا اگر زیادتر میشد شماره مخلصان با رفتی بازی احساس میشد، چون در نزد مخلصان خود با یک مسئولیت بزرگ و روحیه دیگر بازیگران ما میتوانستند هنرنمایی کنند. دوستان عزیز بعد از چند لحظه باز دو تغییرات دیگر در حیات ما صورت میگیرد، اما خیلی دیر شده ایستاده، 0 دقیقه 73 جریان دارد، یعنی تنها چند ثانیه دیگری به شمار باقی مانده است تا انجام دقیقه 3 ایلوه کرده دوور. من حالا در گمان است که برای آنها وقت می شود یا نه برای برآمدن به میدان. قاعده بازی ویران شد. خب در این حالت بازیگری رقم 11 حریف سومیا محمدسولیوا قاعده بازی رو ویران کرد در برابر آمینه حسینова. خوب از میدان گرفته می شود بازیگری رقم 17 الیسا حسینова و با جای او گلمیرا نورمурод و رقم 8 به میدان برآمد. نقطه‌اش حالا اکنون میبراید و بازیگری رقم 5 دیلافروز عبدالکریمова هم وارد میدان میشود. او با جای بازیگری رقم 7 شیرینا جورامурод و بازی رو باید دوام دهد. با در نظر داشت تغییرات و حالت دیگری که در دقیقه ایلوگی بود، فکر دارم مولا دوار اجازه میدهد تا دقیقه مذکور رو هم با پورگی استفاده برند بازیگران هر دو دسته. امکان تشکیل کردن یک هجوم هست برای بازیگران ما و شاید بختشان بلندی میکند و آنها در همین دقیقه پایانی رقابت موفق میشوند. میبینیم اما نه دوار دیگر انتظار نشد و با همین صدای که خود را مهناز زکیه بلند کرد. رفتی رقابتی دور دوم در دوره مسابقه جام اساسیه فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی بین دسته های تاجیکستان و قرقیزستان به این ترتیب مساوی بدون گل 0-0 جمع بست شد. بسیار سپاس میکنم بینندگان عزیز و ارجمند که طول این مدت ما را همراهی کرده. در نزد میکروفون شورای پرویز محمد امین بود با جمع گروه بزرگ ایجادی و تکنیکی شبکه تلویزیونی ورزش که برای تهیه این گزارش از ورزشگاه مرکزی جمهوری تحت رهبری کارگردان‌ها سلطان برزودیف و فیروز بختیبکov سهم گذاشتند. اظهار سپاس می‌نمایم. تا دورهای دیگر صحتمند و موفق باشید و امیدوار میشم که در بازی‌های بعدی شاگردان فرهاد خلبکov باز هم نتیجه بهتر و گل‌ها رو پیشنهادی ما و شما می‌کنند. حالا باشد این رقابت با همین خاتمه می‌یابد. خیر.
آب کوهی در حقیقت هم آب زنده است که از درون پیره‌ها در شکل برف پیدا می شود. کارمندان سیوما کوشش به خرج می دهند که همه خصلت‌های شفابخشی این آب زنده را در مد اول نگاه دارند. ما همیشه صفتی محصولات را سنجش و مشاهده می کنیم و در همان شکل اولینه‌ای که این آب را طبیعت به وجود آورده است به دست شما می رسانیم. سیوما، لذت طبیعت را احساس نما. ассалому алайкум бинандагони азиз. Ширкати Лоттои миллӣ бозии навбатии худро эълон мекунад. Дар бозии навбатӣ 12 адад хонаи истиқоматӣ аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, Данғара, Кӯлоб, Панҷакент, Ҳисор, Ёвон, Ваҳдат ва шаҳри Исфара ва 12 адад автомашинаи Opel Zafira. و اینچنین 400 عدد کنورت‌های پولی، در عموم 424 عدد تحفه‌های ارزشناک. برای صاحب شدن این تحفه‌های ارزشناک شما می‌توانید از نقطه‌های چیپتا فروشی ما همین گونه چیپتاها را همگی با نرخ 160 سومانی خریداری نمایید. فرصت را از دست ندهید. شاید بخت برای شما بخندد و این تحفه‌های ارزشناک را صاحب شوید. این فرصتی خیلی خوب است برای برد کردن این گونه تحفه‌های ارزشناک. لوتوی ملی، برد کردن با ما آسان است. بختی بلند هم ردیف حیاتتان باد. خب همه چیز برای شروع رقابتی مذکور تیار است و ما اینک صداشتکی داور رستم نورماتов را میشنویم که از آغاز رقابت امروزه به طور رسمی ما و شما رو در جریان گذاشته است. خب بینندگان